اکا فخردین خبر او همین جمعه ششتگیم خیلی صورت محکم که زبس مونک کنیاکا نه بدو که باید خورا نمکنم ای نمیست ایبا کات حرام خرون ایسونده یک ساعت برنه ایسونده بابا که نیست مونای برای که اوشا خوب کنوش برای یک خنده توبه یکی نگاه ایجا بیو نگاه ایجا بیو ایجا زود جای دور بدای هیچی برای دام بگیره بلند هم برای کنم همین کو یک انسان کو پیغمبر منتر ششتگی های آی نامی پیغمبر ای کلیره ҳамада салом алейкум бардоро хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз сешанбе яъне ки барномаи антидаҷол. Номат палангая. шумо метавонед ки дар ширкати шифофармо рафта фитобочка, ҳиҷома, массаж мерай пиштакута мемола поҳота мемола бепул кунед агар ки аз номи канали Эсим Шарипов муроҷиат кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ марҳамат. ин бародарои азиз почка айсунамед чудаи асри 21 сол мехӯрад. санги гурдара бе ягон дард мерезона. хун, рег, намак чизе ки набошад дар гурда ҳамаша бе ягон дард мерезона. филтратсияи гурдара назм мекуна, хунукиша мегира, гардиши хуна соз мекуна ва як бисёр фоидаҳои дигар дорад ки вақти хӯрдан ба мефаҳмем ки барои чи ин чудаи асри 21 буда. ҳамчунин ин бо хондани оятҳои қуръони карим тайёр шудааст ва ҳатто шумо худтон метавонед ки дар ҳамин танаш бихонед. занг бизанен бизалайд ҳар як барнома да ман менависонанд ки масъалаи силтавхона чӣ шид, момаҷои 99 момаи лангулӣ جون در رود نور نمونده نور اچکا بینی سوما پرتو чӣ шид гапшон сайҷалолу унаву самбақаву сабуру дигараш чӣ гап шид. аробакаш будам да бозори саховат корита зебита аробакаши афтираби ранги тай патаки попши. бародаро, пеш аз оне ки мо имрӯз барнома албатта ки дар ҳамин масъалаи гап мезанем, як чиза фаромӯш накунед. ман блогери нестам ки тема надошта бошуму бихезам ба мисли наиё даҷҷоловори мурда ягон каса реклама кунам чандин маротиба. ман барномаи хидмат дорум. як рӯзи ҳафтае ки 7 рӯзае ҳар рӯз ман барномаҳои гуногун дорум. ман наметавонам ки барномаҳои аснованои хидмат партом як масъаларо гап за рафтан бигирам. яъне ки ман ин масъаларо намепартом, но рӯзи муайян дора. тамошобинои аснованои хаста накунем. як масъаларо намешавад ки мисол ҳар рӯз ҳамуро гап за рафтан бигирӣ. ин имрӯз сешанбе дар борашон гап мезанем. ва як чизро фаромӯш накунед. чиш дига мондай нофаҳмо имена шумода одамое ки ба чашми саршон дида метавонанд, ба ақлшон фаҳмида метавонанд. куҷош дар шумо нофаҳмо мондай. яъне ки кор то ҳамун дараҷаеро расидагие ки ин одамо гуноҳҳошон фактай задиш башатаку да пеши баш да кандаки синаку дили ҷигари ман мехвану мехудо хаза او خواهر گاو برین زدگیان گاو برین дидестин шумо, фаҳмидестин шумо. баъд мераванд лингорам мевардоранд мезананд шона. бояд ки ба ҷавобгарӣ кашида шавад. савол дар ин ҷае ки чӣ гуна ҷои мушкилиш дар ҳамин чӣ гуна бояд ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. мову шумо бояд ки инаи кора кунем. мумкин аст ки шумо ҳам надонед чӣ гуна мешавад ин кор, лекин ман медонам. интизор шавен, бо сабр бошем. ва дӯстон чӣ хеле калакай шумо медонед ман дар шумо тавсия медодам билетҳои донишҷӯиро ки дар муҳоҷират барои шумо кӯмак мекунад зудтар раҳо ёбен аз дасти мақомотҳои тафтишотии муҳоҷиратӣ. ва муҳимиш дар инҷа оне ҳастае ки чунин ширкатҳо хеле ҳам зиёдтае ки ҳамин билетҳоро қалбакӣ мекунанд. аз ширкатере ки ман дар шумо тавсия метам, ино номи шуморо дар ягон коғаз наменависанд. шумо дар аслам донишҷӯен, танҳо ҳамун дарсотон тариқи онлайнӣ мегзарад. дар дил хоҳ вақте ки барои шумо қулай аст метавонед дарсоро бигзарем. на танҳо дар вақти тафтиш кардани мақомотҳо билетҳои шумо дар база буданаш ӯ тараф беста. шумо худтон метавонед ки тавассути QR код билетҳои худтонро тафтиш кунед дар база будан ё ки набуданша ва ҳамчунин литсензияи мактаба метавонед тафтиш кунед. ҳар як кадомат худтон. аз ҳамин хотир бепарво бошен, муроҷиат кунед. билети донишҷӯӣ лозим бошад. рақамҳо дар болои экрани шумо. то ин қадар вақт замона чӣ гапу чӣ коре ки ҳастай дар ин бора гап мезанем ва якум оғоз мекунем мо аз видеое ки дар канали Аюб баромад дар бораи арзи ин занҳо ва чӣ гунае ки мебинед шумо. баъдан дига ҳамин гап
хапу хомӯшид. Дар инҷа савол дамо мешавад ки чӣ ба? Акай бобоҷон, ина видео каде, ана видеотона мо дидем видеотона. На шумо нои моя гирифтаге иҷа ҳеҷ нест. Хай барои чӣ сурати моя дамо рӯи экран мемонем? Барои чӣ? Сабабуш дар чие? Мо одам куштем, мо як киса таҷовуз кардем ранги ваё. Акай бобоҷон, иншалло раҳмон раҳим якумуш худовандай некику пагаку видеои моя аз ҷаноби олӣ тамошо мекунем. Ки мо дар ҷаноби олӣ мо акай бобоҷон чихе шикоят мекунем. Хута мегум якум очратя мегум. Дуюм очрат лангарита мегум. Сеюм очрат унави Сайҷалолта мегум. Чорум очрат сабурта мегум ки мо дар 5 сол дар исклад кор кардум. Мая чӣ гапое ки гуфтагӣ нестай? Чӣ гапое ки мая гуфтагӣ нестай? Пои инами 4 одам инами бине ки пага мо чихе мекунему? Пага мо чихе мо дар президент ҷаноби олӣ ма чихе лишнама худум анам хе шикоят мекунам ки инами хели одаман, инами хе мегам ман кор надорум. Неки дар видео якум очрат ҳастай. Ҳаммата ман мегум, ҳаммата инам хе инами ҷамъ да омадум. То кая коса пур меша, инам хе лабрез меша, алавош мереза. Ина мо анами тариш резем акай бобоҷон. Тамошо кун ки ман пага чихе лут мекунам. Хута, Сайҷалолта, унау лангарита, сабурта, ҳаммата ман пага гав мезанам. Биёе мая мекуше чикори мекуне? ҷони ман дар дасти туву лангарию Сайҷалолу сабур боша. Ман такя ба худованд мекунам ки ман чихелитон мекунам. Охе ту видео кади маладес қулуқ қанта зан ба видеои карагид. Чӣ ба сурати моя нишон метӣ? Хоҳар надори лангари? Бобоҷон худат хоҳар надори, духтар надори, оча надори, як чиз дига надори? Мехези сурати моя нишон метӣ? Нигаҳ кун ки ман чихе мекунам. Ҷапоя ма ҳамаша дар ҷаноби олӣ мегум. ҷаноби олӣ худаш чорая бина. Дига мо наметонем дига тоқат кардан. Инами хеч шидум. Наки бин ки бобоҷон ма чӣ кор мекунам? Бо ман бегуноҳу ма дар иҷа чӣ гуноҳ дорум? Якум очрат аҳама пеш давидести ку? Гапоя дар гӯшо шумо аввал ку бурде мардума хононде чӣ хеле ки моя бурд дар кабинети анамо ҷои вайут бурду вай дар камера каду ина гуфт пешакӣ моя дар дури мошин хонда бурд ку? Илтимос аноми Сайҷалол гав назане ки Сайҷалол 2 фарзанд дора. Фикри модари мая кӣ мекуна? Очаи мая 74 сола ҳай. Фикри очаи мая кӣ мекуна? Тамом бобоҷон дига лишна гапуд намегузара. Ина интизори ҷаноби олия шав ки ма дар ҷаноби олӣ чихе ман мегум тия. Хута инами ҳар чорта ман мегум. Онаое дар видео биромадӣ бобоҷон гуфтӣ ку? Ана мо маҷбур накардем и духтарамо натарсондем. Ӯ духтар аэропорт рафт ҳамаша дар мо гуфта дод. Ина голосуш дар дасти ма ҳаста лишна дар ма занг зад ки апаҷон инам хелӣ шид 50 одам омадан мана ғуб кардан. Ана ма айтарса чӣ гуфтан ма надонистум. Ма анам хестум ами кора кардум. Инакум духтар ҳамаша гуфт голоси вай дар мо дақазатай. Ту тамошо кун ки бобоҷон ман чӣ кор мекунам. Оли бес акнун бояд ба чашми сар нигоҳ кунем, ба ақл нигоҳ кунем ин моментора. Гапҳое ки ин зан дар иҷа гуфтагиай ҳамаш дурустай. Но як хатогии иҷада аз тарафи Аюб мешавад. Хатогӣ яъне ки қасдан не, нафаҳмидагӣ, на период фикр накардагӣ. Агар ки и записа ма бо ҳатто дар и занако ҳам гуфтум ки барои чӣ хотир мара шумо мегӯем ки записа намону, запис дар канали Аюб мебарояд. Барои чӣ хотир? Дар канали Аюб баромаданаш ягон мушкил надора. оне ҳастае ки Аюб каме пештар фикр кардан наметавонад. Яъне ма чӣ кор мекардам? Яъне ки и записа бояд чӣ кор мекардан? То абрашениро ногирифта и записа бояд намебировардан. Яъне ки чӣ дар кораи душмана огоҳӣ кардан аз зарбаи баъдит. Тасаввур кунед ки шумо дар полия баромадагӣ шабидестен душмантон қатӣ. Шумо мегӯед ки ҳозӣ ба чӣ зарбаш мезанед? Мегӯед намегапа? Намегӯед. Барои чӣ хотир? Агар вақте ки гуфтен ӯ шит мемона, мегардона. Аз ҳамин хотир и записа набояд мемондан то вақте ки записи дигара барои муроҷиат намегирифтанд. Барои ҳамагон маълуме ки чун ин записа ино бинанд, баъдан мераванд чӣ кор мекунанд? Коре мекунанд ки ино накунанд, ҳамин зарбаи баъдишона назананд. Ва ин кора мо дар реалност мебинем чӣ гунае ки золими халқай. Агар ту ҳамин қадари мара шанс медоштӣ ки худ як ҳаст я ҷо мегирифтӣ. بگم در حقیقت همین بابای لنگری تر از زنگ زد
گفت که 100,000 میلیونه зулмша дар ин видео мебинем ки чӣ гуна мардуми тоҷика таҳдид мекунад گرفتگی بردگیشان баъдан баъди записро буромадан ҳамаи занҳо худшон ҳам дар ма пропушени занг задагиян ҳам нависондагиян ки навози ма скриншота нишонтон метиҳам муҳаммадҷон прямои эфир мекунем мо гапмона бигем баъдан баъди чӣ ман мехезам ва ҷавобшон метиҳам ки хуб кайда вақт дорем кайда имконият дорем бибурем гап занем дигар дар саволҳои ма ҷавоб наметиҳанд яъне ки мо дар инҷа мебинем як шӯълаи оташи хеле ҳам алангадори ҷабрдидаҳора лекин баъде ки инаи голосшон мебарояд ҳамун шӯълаи оташшон паст мешавад савол дар шумо ба ақлтон як бор фикр кунед чӣ гап мешавад дар ҳамин ҷа шӯълаи оташи ёра кӣ паст мекунад ва дар бораи ки чӣ гунае ки ин занҳо гуфтанд ки дар дарини мошин бурда пешакӣ хононда ин моментам ма дорам ҳозир видеора ма биёвам дар экран дар монтаж мемонам шумо тамошо кунед ин моментам ҳаст вай дар камера каду ина гуфт пешакӣ моя дар дарини мошин хонда буд бу اکا فخردین خبر با همین جمع ششتگیم خود صورت محکم که زبس مونک کنیاکا نه تبدو که باید کرونا میکنه اینجا رفتگور مردکونه رفتیستن یا اکا محمد اما نمیشه با بایش کنیم удалит кунем ва биён ами пеши айсав видео кунем так моменти дигари гап мезанем дар бораи қоил шиданшон дар бораи иқрор шиданшон дар бораи иқрор шиданшон ман видео кардам дар бораи оне ки лангули худаш иқрор шиди кора بعد میروان لینگورم میوادوران میزنن شونه ва ҳамчунин ба мисли лангулӣ мо мебинем иқрор шидани момаҷона او خواهر گاو برین زدگیان گاو برین ки ба тарзи як шеър масхара карда и гапа мега ва шумо нигоҳ кунед ки дар шеъри гуфтагии худаш ин беақл чӣ гуна худаш дар даҳани худаш башата мезанад албатта ки ин башата заданша бисёриҳо намебинанд агар ки дар инҷа эсем шарипов набошав ва шумора баъзеота хубтар нафаҳмонанд ки ҳамин одам чӣ гуна дар даҳани худаш башата мезанад гӯш кунед шеърша سید جلالی جون من ادای تو شدم شمشیر برند از کفای تو شدم 100 بار اسم شریف آمد کایل نشیدم بیمرون سینه сайҷалоли рих момаҷони 99 адои ту шудай мисли лангули кунлес фидои ту шудай 100 бор эсем шарипов кашидаш сер нашудай имрӯз интизори тестай ки ҳомила шудай хуб хай ответни шеърша ҷавобша гирифт лекин ма барои чӣ хотир дар аввал гуфтам ки ин одамам қоил шид ба мисли лангулӣ خب بیاین کم طرق قفا میگردونیم همین شعرش گوش میکنیم چی میگه 100 بار اسم شریف آمد قایل نشیدم گوش کردین قایل نشدگ میگه چرا آدم قایل نمیشود 100 بار اسم شریف آمد قایل نشیدم فهمو 100 بار اسم شریف آمد قایل نشیدم فهمیدین که ягон ҷои фаҳмондан дига шарт зарур нест бародаро агар ки шумо ҳамин одаморо ба ақлтон тамошо кунед ба ақлтон гӯш кунед ба забони худшон гуфтаистае ки эсем шарипов омаду қоил нашудай 100 бор اسم شریف آمد قایل نشیدم ба забони худаш гуфтаистае ки дар прямой эфир қатима баҳс карданда ва ёро ҳифз кардагия ба забони худаш ҳама гуноҳҳоро ҳамин калима қоил шиданша нишон метиҳад калимае ки қоил нашуд мега ба ҳамин калима қоил мешавад бале парадокс мешавад лекин агар ба ақл гӯш кунӣ ҳамин хеле 100 бор اسم شریف آمد قایل نشیدم лекин чӣ дар корае ки ман бубурам ҳамин масъаларо бифаҳмонам баъд я баъзе бародаро бифаҳмад итак фаҳмояд ма чизи дигари фаҳмо будани ин кор оне астае ки дар прямой эфири аюб баромад ба забони худаш гуфт ки говори задагианша якумаш ки дар оҷа говори задагиан зада буданша тасдиқ мекунанд ба ҳолшон механданд дар вуҷуди оне ки шумо фикр кунед шумо я бор ақлтон хати як масъала дигара мегӯ ин зану модаро ҷабрдида дар ин тараф ин аи сайҷалол дигараш ҷинояткор дуруст ин одамо дар мобайн барои чӣ механданд масқара мекунанд фаҳмидесен шумо агар тарафи ин занҳо бошанд тарафи ҳақ бошанд дилшон ба зану модари тоҷик бисӯза шеър гуфта масқара карда механданд ё ин ки нисбат ба зани духтари ҷабрдида забонаш мепеча ки говори заданша бага ё ин ки наи даюси дигариш хандида мехеза мега ки иҷа рафтан поҳошона тит кардан фалон беҳмадору кардан ҳамин хел мега нисбат ба ҷабрдидаҳо ҳамаи ино як тараф беста и онера мора нишон метаҳад ки
این آدما طرفی جنایتکاران، یعنی که از رفتار و گفتارشون ما کارا میفهمیم. بعد این ما باید بگذاریم طرف اونه که حفظ میکنن یا اینکه گناهشون میپوشونن یا اینکه نه. اینش هم تصدیقه که حفظ میکنن و گناهشون میپوشونن. وگرنه در وقت پرسش ما مرا نمیبرید، دختر گپزنی نموند. با وجود این در پریمو افیری که در کانال موماجان گذاشتگی لانگولی میخزه میگه هی هم مرا شما بگین که ما چیکار کنم، ما در کار شوا اوتای بابوجون هم برورم، ما در کار شوا سعید جلال هم برورم، همش هم برورم. در کامنتر میگن شکی ببرور. میدون این چی میگه؟ او خای نبو ادماس که میگن خای نما ببرورم، خامو چی میگه؟ همو در هموجا بودک هموجا نکی همیو خشونا خواستن سوزه. و تو گفتی که ترا بگن بکنی، ترا گفتن که برور چی با کن تا اومتی. ایرا میگن بالابول، ایرا میگن حفظ کردن. اینا همه خیلی کارا پشوندنی ان. همه خیلی کارا تشنه کردنی رفتنی ان. چیزی مهمی دیگهش در اینجا هم در موماجان هم در لانگولی، اگر که شما طرف حق میبدین، اگر که شما حق میخواستین، برای چی خاطر به زبان خودت گفتی که سعید جلال همروز در هموجا بود، با جای اونه که این قدر زنکو را برآورده قطار کرده که به حفظ شما و او جنایتکارا گپ زنن، عرض شکایت نسبت به سعید جلال بود. تو به زبان خود گفته استی که در هموجا بود. سوال در تو در موماجان و لانگولی چی با نبراوردینشه؟ چی با نبراوردینشه؟ شخصی جبر دیده و شخصی که جنایتکار چی با نبراوردینشه که هر دش گپ زنن. البته که چون این کار داو درو ممکن نبود که گفته استم یک بار دیگه میگم هیچ وقت جبر دیده را در پیش جنایتکار رو پرو نمیپرسن. با وجود اونه که شما رفتین، با وجود اونه که دیگرو هم جنایتکار بودن دوجا زنا را برآوردین، خی چی با یک تشبه معینی موندین؟ او کرک بود یا اینکه در بالای تخمش خوب بود؟ چی با نبراوردین شه؟ باز یک بار دیگه تصدیق میکنه که شما جنایت پوشانیدین، روی پوش کردین جنایت. در این کار یگان شک شبهش نیست. در کامنتر یک گریه میکنی که مردم بالابولود میگه. کنیشتن مردم بالابولود میگه. یک کم ترپش برای مردم فکرش دیگه کردن خیست گریه کرده که میره ای کانال باز میکنیم. من البته که میدونم کاروی شما را پیشه کی اخی. من گفتم که یگان قور نمیره، تو به کانال میمری، تو یه روز اگر من خدمت نکردم نگوی اگر سیایی لغتت میکنم. با همو بناموسید، با همو کارو بروتای، با همو اینترنت، همو کاروی پیشینت. یک سوال ما در مردم میتیم. شما مرا بگین که همه لانگولی چی نرفتنش چی باز موندنش یک طرف است. در همینجا بدنش هم همه لانگولی چی کاره های چی کاره چی کار میکنه؟ مرا شما بگین. همون لختکای من همون لختکه وازی دربی خونه با برام بیارو بایی شونتم تو مامی. لانگولی خیلی خودت مرا بگو که تو کی؟ من نمیدونم بخونم همون لختک بازی میکردم مکو. ایو با دیوانه میگه خیلی نبیاین برادر یک سوال ما در شما میتیم. کی لختک بازی میکنه؟ یکیش کودک، دیگرش کی؟ همون لختکای من همون لختکه وازی دربی خونه با برام بیارو بایی شونتم تو مامی. در کاتلنیک سروش نبینین. شما میدونین که ای چگونه گپای چگونه کارن کاتلنیک همون جایی که مشکلی شده بود. ببینید چی گپ شد. برای چی ای کار وقتی که میدروه یعنی که مردم انتظاره که ماجرا چی گپ شد و در داخل ویدیو شما میدروین موماجان 99 ها زن دادیسیان ها. خب یعنی که نام موضوع و کارتینک موضوع. برای چی خاطر مایورا دجال و دروغگو میگم. مگر در همینجا دروغ معلوم نیست که وقتی که داخل ویدیو میدروین شما ویدیو نیست. نگاه کنین شما برادرو، من همیشه میگم برنامه کردن در داخل برنامه رکلام موندن این دیگه گپای. لیکن شما آیا دیدگین که ویدیو سر تا پا خودش همون وجودی همون ویدیو خود رکلام باشه؟ شما این خیلی کارو در کانال لانگولی میبینین. اینا از اول تا با آخره رکلامه، پروست رکلامه. یگان چی دیگه نیست. نه در اینجا در بالای بابوجان گپ زده ایستن درباره شدنش، نه درباره در کاتلنیک چی گپ شدن. مهنتی علال اونی هسته که آدم مهنت میکنه برنامه میکنه بعد در برنامهش جایگیری میکنه رکلامشه. خب حتی اگر ما فکر کنیم که بله خی آدم مهنت نکرده همین یک ویدیوش از اول تا آخر رکلام مونده، خی بنویسش یک چیزی که درباره رکلامه کاتلنیک نویسونده در بالاش موماجان شدن نویسوندن ای چرا نشون میده؟ این دروغ و گمراه کردنه. دروغ و گمراه کردن همین کار. چی به بابا میخیزن میگن که برای چی خودی و دروغگو میگن؟ اخی دروغگویتون در نزد اکرانه. ما از پیش خمون نگفته استیم. مومنت دیگرش گپ میزنیم. یک چند روز پیش برآوردن یک ویدیوی دیگه با نام موتوجیکیم و پیسر کرامت شریپوف چی گفت برای حادثه. در عموم این ویدیو را گوش هم نمیکنم حتی چی گفتگیه. ما در یک چیزش مهمه، اگر که در کارتون باشه یکم برنامه دیگه تحلیل میکنیم شه. ما در کادر در همه جا مهمه. کادری که ما و شما میبینیم حالا ما شما در نشون میتیم
яъне ки дар ӯ параи кадр истодагиан дар тарафи девор аз ин пара одамо ва дар мобайн чӣ гунае ки шумо мебинен ҷойнамозҳо гузошта шудагиай дуруст ё ки ман хато мекунам ҳамино ҷойнамозан ё ки не хоб яъне ки агар ки одама пурсидаиста бошанд гап задаиста бошанд дар мобайн вуҷуд доштани ҳамаи ҷойнамозҳо барои чиай магар шарм шумо дар ҳамин кор намедонед ки рӯи рост барои ҳифз кардани хитон як каси дигара бароварда дар ин бора гап заш ӯ тараф ҳестам ҳоло ира гӯшам намекунам дар кортон боша агар баъдан бо таҳлил мекунем лекин ман худи ҳамин кадрда ва одамоида ки дар ҳамин ҷана ман намедонам ҳамин кора чӣ қабул кардан рӯи рост ҳифз кардан рӯи рост дина ҳамчун сипар истифода бурдаистиян дар хичон як бор дига бародаро ҷои намоз барои чие барои намоз хондан дуруст баъде ки намозта хонди ҷамъш мекунӣ меравад дуруст ҳангоме ки шумо видео гирифтаистен одамеро камера кардаистен аз он тарафи ҷойнамоза камеракун аз ин тарафи ҷойнамозо дар мобайн қатор пафтагӣ мақсади ҳамин кадр чие беақлтарин одамда маълумае ки нишон додан ки дар ин ҷо одамо намоз мехонанд акс ҳаволи дигар бармеояд нишон додан ки дар ин ҷо одамо намоз мехонанд барои чие ба кадом мақсаде шумо ҳозир ман шуморо даҷҷол мегум дар барномаи антидаҷҷолен шумо аз даҷҷолда бадтарин шумо гуфтани хеле ҳам зиёд бародаро видео дарози бад нашава бо мо давом метем дар дигар барномаҳо кору гап хеле ҳам зиёд записҳо ҳам хеле ҳам зиёд барномаҳои ояндада вомехӯрем ва дӯсто кори хидмат дорум ма барномаи хидмат дорум дар мавзӯи ино зор мондагӣ нестам вақте мебураем меяг ки хайп кардаиста дига барнома надорӣ ман дорум барнома наоборот мара подписчик меяг ки бикуниш ман наоборот барномаи ман дорум барнома ҳадафи оне ки ин барномаро кардан дар оне ҳастае ки ино бояд ҷавоб биган ба доди зану модари муҳоҷир як кас бираса ина яй мақсад ина яй ҳадаф барномаи ман аз мӯи сарумда зиёд агар ман бугум бикунам ҳамаша рӯзи ҳафта намераса барнома ба поён мераса бародаро ман ҳамчун хотиррасон мекунам ки веб канал дорум дар телеграм закрити канал ҳамин гуна барномаҳо мегзарад ки шумо сипар кунед хитонда аз чунин даҷҷоло яъне мавзӯе ки ман пеш бурдаистам айни замон дар бораи дуруғ чӣ гуна кор мекунад чӣ гуна одама маҷбур мекунанд ки аз ҳақ рӯ бигардона ва ботилпараст шава дар аслан бародаро ин кор реал не барои чӣ хотир телевизор тамошо кардан зарар дорад чӣ гуна одами бино дитта чизи хеле якта чизи сафеда мемони якта чизи сияҳа сафеда сияҳ мега сияҳа сафед одаме ки биное кур нестай чӣ гуна чунин корро карда мешавад чӣ гуна одама маҷбур мекунанд ба чунин кор ва чӣ бояд кунӣ ки чунин кор да ту нагзарад ҳамаи барномаҳо дар веб канали бародаро ссилкаш дар якум комментария закрепи чидагиай ҳамчун тамошо кардан ду видеои нави охира ки дар рӯи экрани шумо мебарояд фаромӯш накунед ва ҳамчун касе ки блогер шидан бихоҳад аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалира ссилка дар болои экрани шумо метавонем бигзарен шинос шавен ва дастрасӣ ба курс кунед агар ки бихоҳем блогер шен ҳамада хайр дӯсто то видеоҳои оянда.